будубоши худшона дар Федератсияи Русия қонунӣ кардан и надоштани патенти корӣ мебошад. Патент кор кадестай неки реестрда ғалтидам. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информацияи нав пешкаши шумо мегардонем дар бораи чӣ қадар мардуми Ҷумҳурии Тоҷикистон зери назорати Федератсияи Русия дар 4 списка то айни ҳол қарор доранд. Бародарое ки дар шаҳри Москва қарор дорем, ба шумо стоматологи тоҷик дар кор боша агар рақамош мебурояд зангаш бизанед, бренд табобатҳои дандонтона бигирен, нархи арзон қатиб. Чанд шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон дар феҳристи ашхоси зери назорати Русия то имрӯз қарор доранд. Зиёда аз 38 000 шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон будубоши худшона дар Федератсияи Русия қонунӣ карданд ва номшон аз 4 списка берун шуд. Ва гуфта мешавад ки то имдан тақрибан 56 000 шаҳрванди Тоҷикистон дар феҳристи шахсони зери назорати Русия қарор доранд. То айни ҳол гӯем ки ҳастае дар 4 списка зиёда аз 56 000 шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ба гуфтаи Шариф Норзода, муовини вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, чандин нафар шаҳрвандон аллакай будубоши худро қонунӣ гардониданд ва номҳои худро аз зери назорат берун карданд. Вазири меҳнат инчунин қайд карда гуфт ки яке аз сабабҳои асосие ки номи шаҳрвандои хориҷиро дар 4 списка ворид мекунад и надоштани патенти корӣ мебошад. Ва ин гуна нафарҳо бо пардохт кардани ҷаримаҳо, бо ҳал кардани проблемаҳои худшон метавонанд ки дар оянда номшона аз 4 списка берун бароранд. ба хотире ки Федератсияи Русия имконият дода буд барои шаҳрвандои хориҷие ки номшон дар 4 списка буд, яъне муҳлат дода буд ки проблемаҳотона ҳал кунед ва номтон аз 4 списка берун карда мешавад. Ва ин гуна имкониятҳо мумкин боз аз ҷониби Русия барои анаҳамин нафарҳо дода шавад ва баъдан шуморам имконият пайдо мекунед ки номтона аз 4 списка берун бароред. Дар умум мақсади гап ҳозира шудам дар 4 спискаи Федератсияи Русия ҳастанд шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 56 000. Комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Бародарое ки мехоҳем границаи Қазоқистон сафар кунед, номери WhatsApp ки мебурояд дар WhatsApp бинависед ё ки зангшон бизанед, хатишон суҳбат кунед. Худо хоҳад шуморо соҳ саломат границаи Қазоқистон мебаранд ва бе ягон очират дар муддати кӯтоҳ мегзаронанд. Як нафар нависонда: ассалому алайкум ака. Патент кор кадестай неки реестрда ғалтидам. Чӣ кунам? Дубор границаи Қазоқистон биромадам нашид. Вақте ки шумо ягон проблема надоред ва номтон дар 4 списка бошад, мерем ба МВД Федератсияи Русия мақсад муроҷиат мекунед. Аз баъзе сабабҳои мисол хатогиҳоро мегем ном дар 4 списка ворид мешавад ва дар оҷа тафтиш мекунанд. Мақсади гап ки дар ҳақиқатан шумо ягон проблема надошта бошед, баъд дар ин ҳолат метавонанд номтона аз 4 списка бироранд. Садиров нависонда: салом дода. Бачаи ман патенташ то 10 феврал споридагӣ буд. Граница гузашта омад, патент спорида аннулировать шидай. Патенташ чанд қапас метавона супорад. Дар ҳолате ки патент аннулировать мешавад, бори дуюм шумо то 1 сол аз рӯзи аннулировать шиданша патент спорида наметавонед дига. Нуриддинов нависонда: салому алайкум акаи Сорбон. Ҳамин аз амнистия гап нест? Пешакил Аҳмад: не, мутаассифона дар бораи амнистия ягон гап нест. Алиҷон нависонда: салому алайкум ака. 1998 хизматро дар 2026 буд кардан. Синду солтона мақсад рӯзу моҳтона ҳисоб кунед. Ами призывда мисол 27 сола шида бошен аллакай, аз даъват ба хизмат озод ҳастед. Муқимов нависонда: чӣ ба комментарияти скрити бошад? Комментария ма скрити нест. Яъне ки то адоб рид накунем ана ҳамон комментарияҳоро баромада намешавад. ҳозир шумо метавонед баромада бибинед аллакай дар видео ҳамин комментарияҳо баромадагӣ ҳастанд. ба хотире ки хондани комментарияҳо осон шавад, мо ҳамин гуна мондагӣ ҳастем ки баъд як лав хондан мегирем. Убайдулло нависонда: салому алайкум ака. Ман патентма вақт биромадам. Аз Россия дига чекша наспоридам. Патентма санҷидам аннулировать нашида. Як моҳ мешавад Тоҷикистон дам. Метавонам рам айсар документ кунам. Агар патентон аннулировать нашида боша, дар ҳақиқатан тафтиш карда бошем, бале мешавад.
як нафари дигар нависондае ки растамошка нест уже телефони ман худаш кушода шуд. Растамошка чӣ хеле ки буд ҳамун хели содагие ягон чи аз байн рафтагӣ нест. Ола то нависондае видварения чия яка як мефаҳмонем. яъне видварения гуфта запрет на въезд мебошад. въезди шумо маҳкам мешавад дар ҳолате ки шуморо видварения мекунанд, ҳавлнома мебарорад суд, въезди шуморо барои дохил шудан ба Федератсияи Русия ягон муддате манъ мекунанд, маҳкам мекунанд. зинда ва сарбаланд бошед. саволотон бошад дар комментария бинависонед. видеоро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com